салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, пеш аз видеонаворро сар кардан лайк подписатсияро фаромӯш насозед. Дар канал мо сар мекунем видеонавори имрӯзаро. Бо диққатар тамошо кунед видеонаворро то охирша бохабар шавед аз нархҳои мошинҳои дар Тоҷикистон буда. Якум мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes-Benz E-Class соли бароришаш 2009 ки дар ҳолати нав қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Авиомотораш 3.5 литрае ки сӯзишвори бензин мебошад. Коробка передачаш автоматика, нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. Рангаш сиёҳ аст, кузаш сидан. Машин навай ҳамаи ҷош 100% нав ай Германия овардагия дар шаҳри Душанбе гаштагӣ неста. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед и дар видео лайкро фаромӯш накунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Volkswagen Pasta соли бароришаш 2013 ки дар ҳолати нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 2.5 литр мебошад ки сӯзишвори бензине. коробка передачаш автоматика мебошад. нархаш 125 000 сомонӣ аст. рангаш сервисие, кузаш сидан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон проблема надорад. салонаш кожняй. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед ва лайкро фаромӯш насозед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Lexus соли бароришаш 2016 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 4.0 литр мебошад. сӯзишвори бензине. коробка передачаш автоматика ки нархаш 380 000 сомонӣ аст. пробегаш 43 000 километр мебошад. кузаш сидан аст. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон проблема надорад. салонаш кожни зарда. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед и лайкро фаромӯш накунед дар видео. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes GLE класса соли бароришаш 2014 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 3.5 литр мебошад ки сӯзишвориш дизеле. коробка передачаш автоматика. нархаш 380 000 сомонӣ мебошад. пробегаш 81 000 километр аст. мошин американка ай Америка овардага навай. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra Ne соли бароришаш 2004 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.4 литр. сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика ки нархаш 46 000 сомонӣ аст. пробегаш 305 000 километр мебошад. рангаш кабуд мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон проблема надорад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед и лайкро дар видео бимонед. шашум Daewoo Magnus соли бароришаш 2001 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.8 литр. сӯзишвори газа. коробка передачаш механика мебошад ки нархаш 16 000 сомонӣ аст. кузаш сидан аст. рангаш сафед мебошад. мошин 100% ягон дард надорад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota FG Cruiser
соли бароришаш 2007 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотор 35 литрае ки сӯзишвори бензин газе коробка передачаш механика мебошад. нархаш 160 000 сомонӣ аст. мошин ҳама ҷош 100% документош то охири сол аст. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум Mercedes-Benz E-Class соли бароришаш 1994 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафур. авиомотораш 1.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензина газа коробка передачаш механика мебошад ки нархаш 15 000 сомонӣ аст. пробегаш 11 000 километр аст. рангаш сурх мебошад. кузаш седан аст. мошина ходои рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва лайкро бигзоред дар видеои мо. ноҳум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Duty. соли бароришаш 1997 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. авиомотораш 1.6 литр мебошад. сӯзишвори бензин газа коробка передачаш механика мебошад ки нархаш 23 000 сомонӣ аст. рангаш сафед аст. кузаш седан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон проблема надорад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. и дар видео лайкро фаромӯш накунед. даҳум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Corolla. соли бароришаш 2013 ки дар ҳолати нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.8 литр мебошад. сӯзишвори бензина коробка передачаш автоматика. нархаш 103 000 сомонӣ аст ки пробегаш 100 000 километр аст. рангаш сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. срочно фурӯхта мешавад американка вагона. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. и дар видео лайкро фаромӯш накунед. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии мо мебошад Audi 8. соли бароришаш 2008 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 4 литр мебошад. сӯзишвори бензина коробка передачаш вариатор аст. нархаш 199 000 сомонӣ мебошад ки рангаш сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. мошинава ягон проблема надорад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.